додгоҳи олии тоҷикистон Хуҷа Каримов маъруф ба номи Хуҷакамандир фармондеҳи пешини фронти халқиро дар доираи парвандаҳои пешинаш ба 21 соли зиндон маҳкум кард. Қаблан ӯро ба 14 соли зиндон маҳкум карда буданд. Як манбаъ дар Додистони кулли Тоҷикистон ки нахост номаш бурда шавад, рӯзи 18 феврал ба Радиои Озодӣ гуфт, ҳукм 2 рӯз пеш эълон шуд ва он бо назардошти ҳукми пешинаш, яъне дар маҷмӯъ 21 сол хонда шуд. рӯзи 18 феврал Наргиси Абдураҳим духтари Хуҷа Каримов дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, онҳоро аз эълони ҳукми падараш хабардор накарданд ва розӣ нашуд дар рӯбарӯи дурбини Радиои Озодӣ суҳбат кунад. Ӯ қаблан гуфта буд, аз иттиҳомот нисбати падараш розӣ нест ва фикр намекунад ӯ ҷиноят содир кардааст. Парвандаи Каримов пас аз он додгоҳӣ шуд ки ба иттилои мақомот ба унвонии Додистони кул баъзе шикоятҳо нисбати маҳкумшуда ворид шудаанд. Назари вакили мудофиаи Хуҷа Каримов ҳанӯз дастрас нест, аммо ҳамсуҳбати мо дар Додистонӣ ки аз ҷузъиёти парвандаҳои ӯ огоҳ аст, гуфт дар мурофиа баъзе аз иттиҳомҳоро қабул накардааст. Мақомоти интизомии кишвар соли гузашта гуфта буданд, Каримов бар асоси 5 моддаи Кодекси ҷиноӣ, аз ҷумла одамкушӣ ва гаравгонгирӣ муттаҳам аст. ин парвандаҳо дар бораи рӯйдодҳои давраи ҷанги дохилии Тоҷикистон аст. Он замон Хуҷа Каримов фармонда ё ҷангсолори фронти халқӣ буд. баъзеи ҳуқуқшиносон ки ба ҳаводиси он солҳо шиносанд, дар баррасии парвандаҳо бархурди духела ё интихобиро мебинанд. нисбати баъзе аз шаҳрвандон новобаста аз иттиҳоди мухолифини тоҷик буданд ё худ аз фронти халқӣ қаблан парвандаҳо оғоз шуда буд ва бо дар назардошти татбиқи қонуни афв чанд маротиба онҳо бидуни парвандаҳои онҳо бидуни баррасӣ монд. вале ҳамзамон боиси таассуф аст ки усули дугона низ ба назар мерасад. Хуҷа Каримовро дар оғози моҳи феврали соли 2020 аз Дубай ба Душанбе оварданд.